Акин Акинёзу ҳунарманди турк ки корашро дар синамо соли 2014 оғоз кардааст, 1 январи соли 1990 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Ӯ ягона фарзанд дар оила мебошад. ӯ дар оилаи ҳунарманд ва бонуфузе ба дунё омадааст. Барои ҳамин дар мактабҳои берун аз кишвар таълими хубе гирифтааст. қаддаш 180 сантиметр буда, вазнаш 74 килограмм мебошад. модари Акин актрисаи машҳур Узлем Акинёзу мебошад. ӯ мехост ки Акин актёр шавад, аммо ӯ таҳсили Акинро дар соҳаи математика дуруст донист ва ӯро ба коллеҷи математикӣ дохил карданд. Акин коллеҷи математикии Анқараро бо баҳои аъло хатм кард ва баъдан ба Амрико рафта дар донишгоҳи Калифорниягӣ дар Беркли факултети математика дохил шуд. ҳангоми таҳсил дар Амрико Акин ба театр шавқ пайдо кард, баъдан ба маҳфилҳои актёрӣ мерафт ва ҳамин хел ӯ фаҳмид ки мехоҳад актёр шавад. барои ҳамин буд ки Акин курси актёриро дар General Studios-и шаҳри Лос-Анҷелес гирифт. айни ҳол дар ширкати Гӯкчи Алтан Эҷенси ҳамчун актёр кор мекунад. Акин нақши аввалашро дар соли 2014 гирифтааст. ӯ нақши на он қадар калонро дар филми Шайтон бозидааст, ки ин филм дар Словения ва Хорватия сабт шудааст. шояд ин нақш он қадар муҳим набошад, аммо барои Акин як таҷриба буд. баъд аз сабти ин филм Акин ба Туркия бармегардад. ҳангоми бозгашт ба ватан, Акин нақши худашро дар лоиҳаи калоне мегирад. ӯ дар силсила филми таърихии Асри муҳташам Кесем нақш меофарад, ки дар он ҳунармандони машҳур чун Берен Саат, Экин Коч, Берк Ҷанкад ва дигарон ҳунарнамоӣ мекунанд. дар силсила филм нақши сарбозеро бо номи Али мебозад. баъд аз сабти ин силсила филм Акин дар соли 2016 нақши худро дар силсила филми Дӯстӣ хуб аст мегирад, ки ин силсила филмро аз сабаби баҳои паст гирифтан мебанданд. дар соли 2017 Акин нақши аввалро дар силсила филми Оилаи Аслан мебозад, ки ҳамкораш Бурҷу Ӯзберг мебошад. гарчанде ки ин силсила филм хеле машҳуру пурбинанда нашуд, Акин каме бошад мухлисони худашро пайдо мекард. баъд аз сабти силсила филми Оилаи Аслан дар ҳамон сол Акин дар силсила филми Тахти Абдулҳамид нақши худро мегирад, ки дар он нақши Умарро мебозад. дар моҳи марти соли 2019 Акин ба ҳунарнамоӣ дар силсила филми Ҳарҷоӣ нақши Мирон Асланберо оғоз мекунад, ки ҳамкораш Абру Шоҳин мебошад. Акин бо нақшофарӣ дар ин силсила филм хеле машҳур мешавад. Акин забони англисӣ ва туркиро медонад. далелҳои аҷиб дар бораи Акин. волидайни Акин аввал ӯро Сурайё номида буданд, баъдан номашро иваз карданд. ӯ сабзавотхӯр аст, гӯшти бисёр истеъмол намекунад. аз вақте ки худашро мешиносад ба варзиш машғул аст. варзиш барояш хеле муҳим аст ва бетамрин рӯзашро намегузаронад. бисёртар бо хешону наздиконаш вақташро мегузаронад. ӯ кӯшиш мекунад ҳамаи комментарияҳое ки дар борааш менависанд бихонад, аммо шабакаҳои иҷтимоиро дӯст намедорад. мехоҳад зиндагии шахсиашро аз шабакаҳои иҷтимоӣ дур кунад. дар бораи ҳаёти шахсиаш маълумот хеле кам аст. танҳо ҳамин маълум аст, ки оиладор нест ва як дӯстдошта бо номи Сандра дорад. дар бораи овозаҳое ки гуфтаанд бо Абру Шоҳин робита дорад, гуфтааст ҳамааш нодуруст мебошад, онҳо танҳо ҳамкор ҳастанд. Акин Акинёзу баъд аз сабти мавсими аввали силсила филми Ҳарҷоӣ ба артиш меравад. дар он ҷо тӯли 26 рӯз хизматашро давом медиҳаду ба хона бармегардад.